22 январи соли 2023 тахминан соати 20:00 дақиқа ронандаи автомашинаи боркаши тамғаи Долан Мосиков Абдуҷалил соли таваллудаш 1985 сокини ноҳияи Ҷайҳун ҳангоми ҳаракат дар роҳи автомобилгарди панҷи поён душанбе дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Хелварди ноҳияи Балхӣ автомашинаи худро дар маркази хатти роҳи дар боло зикршуда қарор додааст ки дар ҳамин вақт автомашини тамғаи Opel Astra таҳти идораи ронанда Холиқов Абдуҷаббор соли таваллудаш 1995 сокини ҷамоати деҳоти Хелварди ҳамин ноҳия омада ба қисмати қафои автомашина бархӯрдааст. Дар натиҷа мусофири автомашини тамғаи Opel Astra Холиқова Рӯҳамо соли таваллудаш 1971 сокини ҷамоати деҳоти Хелварди ноҳияи мазкур ҷароҳати вазни ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. Мусофири дигари ҳамин автомашина Холиқов Каримҷон соли таваллудаш 1969 ва ноболиғ Холиқова Хадиҷа соли таваллудаш 2017 сокини ҳамон ҷо ҷароҳати гуногуни ҷисмонӣ бардошта дар беморхона бистарӣ гардиданд. Аз рӯи ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад.